ҳар субҳ бо пешвозгирии офтоб аз паси кӯҳҳои қоматбаландат оғоз меёбад. кӯчаҳоят дар сояи дарахтони ҳамеша сабз пинҳон шудаанд. боғу хиёбонҳоят роҳат ва оромӣ мебахшанд. гулҳои рангорангат мегӯянд: исто, нафас бикаш, ҳаётро ҳис кун. рӯз аз рӯз рушд меёбӣ, месабзӣ ва рӯ ба оянда мегузорӣ. биноҳои нав, роҳҳо, илмгоҳҳо, марказҳои фарҳангӣ. аммо бо тамоми пешрафт меҳрубонӣ, гармӣ ва рӯҳи хоси худро нигоҳ медорӣ. мардумат меҳмоннавоз, ҳамеша бо табассум дарҳои кушода ва дилҳои бехубор. 100 сол танҳо ибтидо аст. дар пеш ҳазорон субҳ, садҳо комёбӣ ва муҳаббати беандозаи онҳое ки ин гӯшаи сабзу офтобрӯйро ватани худ медонанд. зодрӯзат муборак, душанбеи азиз.